расми хуби тоҷикон аёдати хешу табор аз аҳволи эҳтиёҷмандон бохабар шуданд, хусусан шод кардани дили ятимону бепарастон амалҳои хайру савоб ба шумор меравад. ҳамин аст ки бахшида ба 25-солагӣ рӯзи ваҳдати миллӣ бо ибтикори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи восе бахши дин ва танзими анъана ва ҷашну маросимҳо ба мактаби интернати ятимон ва бепарасторони ноҳияи восе 10 адад компютерҳои замонавӣ оварда тӯҳфа карданд. роҳбарияти мактаби интернат аз чунин тӯҳфа шод гардида қайд намуданд ки мактаби интернат ба ин таҷҳизотҳо ниёз доштанд. бо мақсади дар амал татбиқ намудани барномаи давлатии компютеркунонии муассисаҳои мактабӣ ки дар асоси амру супоришҳои сарвари давлат пешвои миллат асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ ҷаноби олӣ муҳтарам эмомалӣ раҳмон қабул гардидааст. мо имрӯз тасмим гирифтем ки бо ҳамбастагии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия ва бахши дин танзими анъана ва ҷашну маросими ноҳия 10 адад компютерҳои ҳозиразамон ба мактаби интернати ятим ва бепарасторони ноҳияи восе тӯҳфа намоем. дар оянда низ мақсад дорем ки ин иқдоми некро идома дода дар амалигардонии ин барнома саҳми худро гузорем. дар мактаби интернати ятимон ва бепарасторони ноҳияи восе 132 нафар кӯдакон аз шаҳру ноҳияҳои минтақаи Кӯлоб ба таълим ва тарбия фаро гирифта шуда инҷо зиндагӣ доранд. ёдовар бояд гардид ки шогирдони мактаби интернат имсол дар озмунҳои ҷумҳуриявӣ иштирок намуда сазовори ҷойҳои ифтихорӣ гардиданд. гузориши хоҷа назриев, Худойназар Зуҳуров аз ноҳияи восе барои барномаи иттилоотии Навид.